Салом. Апа. Салом алейкум. Ассалом. Нағзин апа. Сазин, тинҷит. Саломататон хуба? Худ сази нағзи. Меша. И мошин Душанбе рафтеса? Ҳо. Шумо рафтестед? Ҳо. Мара мебара? Ҳо, мебара, ҳама каса мерем. Ҳама каса мерем? Шофёр куҷода? Одам кофтеста. Одам кофтеста? Ҷигорӣ мехӯри апа? Не, раҳмати калон. Ака, шумо чи ҷигорӣ мехӯред? Э, бисёр гап нест ту. Ту чанд моҳа таваллуд шудӣ? Ма? О! 7 моҳ ака, 7 моҳ. 7 моҳа? Ҳо. Дар куҷо? Дар больница? Во! Ту касал будӣ? Ҳала насиб боша, Асалҷон. Ташкент Ситира дидӣ? Ташкент Сити. Тамошо мекунем, ҳаловат мебарем. Салом алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Раҳмат. Акаҷон, хати янга як сурато бигирам. Чизи хушрӯ айда. Фотоаппарат дорӣ? Фотоаппарат? Э, ака, ҳозир як телефон буромада, ай фотоаппарат хушрӯ сурат мегирад. 4К Full HD сурат. Телефон худ ман дорум, ака. Ака, и дига хе сурат мегирад. Бо шумо ду кас сурат гирем. Гӯш кун, бародар. Качествои суратат маъқул шуд, пул то наметӣ. Майли охи, ҳамин маъқул шуд, нате, агар маъқул шуд, 4 сомон метима. Тамом. Инамҷа бесе. Ку? О, кантарак иста, кантарак иста. Анамҷа бесе, анамҷа бесе, шумо. Кантарак иста. Кантарак уса. Кантарак иста. Уса. Иста. Я калара искне. Калара ускне. Калара боло кне. Э, тез тез биги, бародар. Ози, ози, акаҷон, ям, аки ман мегӯм хушрӯ биёй. Асалам қай биги охи. О, ам ам ду каса. О, э, чута канда. Э, тез тез биги. Ози, ям, ям. Шумо истодагӣ? Чӣ, мо ранги рафтагӣ метавоем? Дар кор мешам. Биё, Лола. Ай, дӯст! Лола, аката файрод кун. Бо ту дуздӣ мекунӣ, изона мекашӣ. Бачаи кам. Инашо. Қанта бузазанаки қаҳрамони ман. Медизӣ, э, меҳнати ҳалол намекунӣ ту. Чӣ хеле ту? Илтимос, назанед, ма касалам. Чӣ? Касалам. Мемри табобат кунӣ, баъд дуздӣ бидирой. Охи гуфтам, ака, ёру бибурам, бифурӯшам, пули ҳамуду хималичани кунам. Бурая дору биёр. Истода ҳамиҷо. Мекушам, Бес, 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 бардак, бес, накушиш. Ира ҳозир милисара файрод мекунем, милиса худаш ҷазоша мета. Илтимос, ане бизанед, бикушед ма. Малисада натен ма. Ёфтум, занакҷон. Ёфтум. Ҳозир ира ман съёмка мекунам, ба навор мегирам. Ютубда мепартом, интернетда. Тамоми дунё тамошош мекунад, шармандагиша мебирора хеле дизда. Фаҳмидӣ? Акаҷон, анде бизанед, бикушед ма, дар Ютуб напартоед ма. Ой. Чӣ ба бизанем, бикушем, та Ютубда напартоем та? Охи ака, дар Ютуб мепартоед ма, бо ҳамун милиса мебинем, ма меқапам, меёрам, маҳкам мекунам. Ана занак, гӯш кун мара, ман ҳастум нестум, қандои сафед 7 сумӣ, ани пичин 2 сумӣ, тухма ҳама нархоша медонӣ. Дига қарз парз ната ягон ҳамсояда. Қарз қарз магазин банкрот шуда. Э, бача, иҷа бу ту зангири чӣ шид? Э, сози, чӣ Муборак. Шинавидем, хирсандӣ. Э, нашид. Нашид. Дӯстмурод занг гирифт, Комил занг гирифт, мо занг гирифтем. Ай, ман нашид. Соҳиби фарзанд мешем. Чӣ гап шид? Ай, ман нашид охи. Хай ман Охи, э, бекала, охи, ман дар ҷои ту бошум ку. Дар ай бойгари отам ақл сар мекардам. Гап бифаҳм. О, гӯш ки. Ака, ман мо ақл надорам. Баъд чӣ хеле чи нагуфтам ин гапҳоро охи? Ҳамаша гуфтам, ки отам бояй, магазин дора, хона дора, ферма дора, гов дора, мол дора, мошин дора, дута хона дора дар Душанбе. Ҳамаша фаҳмадам. Ана бурои ҳамин маро нагирифт. Чӣ ба нагирифт? Рафт отума гирифт. Уф, ин мардак ки ҷо шид, майра як соат пеш гуфтум, бре биёренаш, брем биёренаш. Гудако! Брем биёрену! Отатона. Пеши ҷурожда ва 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 ва. Ай занакои ғайбатчида бадан ёд. Биё ҷо мардак ҷа биё. Чӣ гап айзан? Биё мардак ҷон, и ами апама мазаш гирифтай. Мазаш гирифтай? Грип шидай, ба фикрам температура шидай, мазаш гирифтай, судургишната, аму поёнда поёни қишлоқда я мардакай меган як духтура амро намеёрӣ? Ки ва чӣ хеле духтур будай мо? Оба ами ҳамсоёро гап назанӣ ҳамиҷа. Хайр, хи гуфтум ки бренд. Занг мезанем бидам бидро, бидам бидро, бозам мезанем бидам биро, бидам биро. Ба худо безор кардед. Афтам безор кардед, худам безор кардед. Э, дар ҳамиҷай Хай як борай, ду борай, се борай. Е бовар ки безормон кардед. Касал мешан аз қишлоқ мегиран меоран шаҳр. Касал мешан аз қишлоқ ҳамаш меоран ҳамиҷа. Меги хони мо иёди қирбола бошад. Хай ҳамин хаб кардем то ҳамин дараҷа расидем охи. Апа бахши шумо айгипои мо хафа нашед. Мо рост мегӯм, ҳам хене? Гапа кам ки мардак. Хебра ай қишлоқи дигари якта духтури нав омада меган амро биги биё. Э ма фаҳмидум ай духтура. Вай духтури ҳайвон ку духтурои вай. Гов, буз, хеле Вай чӣ фарқ дора ҳайвонай одамай биги биёр шамра давлениша бисанҷа ҳардуш мумкин обчи хондагиам бра биги биё. На, мединсу да? Аҳа. Рост меги, рост меги. Брам, а? О, бра биёр шам. О, мерам, мерам. Рафтам. Ита таспи безеб кардаи ҳамира судурги метачум. Ай қарабои рамонӣ меҷӯша дар болои сари ти апаҷонуме. Доктор, биё, доктор. Ай биё доктор. Ассалому алайкум. Биё, марҳамат, марҳамат. Биё, Марҳамат. Хуш омадед, хуш омадед. Бисмилла, бисмилла. Бемор ҳамияй? Аҳа. Я бура шидай ба. Ҳамин қайсинду мемтин? О, хайсингл, хайсингл. Қайсингулам бисёр ёй албат. Беҳад. Беҳад. Зиқ нашед, меша. Хай зиндагӣ ҳама хеле. Ҳамин гриппҳои сахт гирифта боша ира. Ҳа, мегум судургиш надода боша температураш. И таспаш баланд аю. Ҳа, И чанд рӯз шидам хеле? Я ҳафта ши духтурҷон як ҳафта. Ҳам температура ҷогаакия. И сахти бад, и тамоман и хирхир дора. Ҳа, яму гӯсфандои оқсхил мешаванд ку, касал мешаванд ку гӯсфандо. Хир хир мекунанд. Ҳам хеле касала и ганда касали безиби, и грипп сахт гирифта. Птичий грипп меган ку, и баранский грипп шидагия. Духтурҷон охи и одам ай ҳайвон нест ай духтур. Ака ман гуфтум ку апа ман хел кас чи духтари ҳайвонум ку медунам какам. Гуфтум ку духтури ҳайвонот ай. Мазаш нест ира. Дар ҳақиқат мазаш нест ака. Бовар кун. Ира гап башон беморхона ҳам барои қабул намекунанд. Ман ку ӯро хеле намефаҳмам, тавсиятон додам, ташхис кардам натонистем ман. Боз ман як доруи хуб тон метам. Ин доруҳо дар дорухонаҳо нестай. Ира натарсен, ин хамаи хона даст накӯтай дору. Она доруи беҳтарин ай ака. Намира мегирӣ? Аки духтурҷон, и корча ири чӣ кор кардем мо? Дору ай. Ҳа. Нигоҳ кунед, як 5 минут нигоҳ кунед. Температураш нафуромад, таспаш паст нашид, ҳалолш кунед ака. Лабай сардор. Аҳаҳа. Ҳамун одами гуфтагитона нишон гирифтагиам, ҳозир мепаронумша. Хоб шудааст. Алло. Э мардак, ту дар куҷои хона меҳмон омада? Ҳозир як минут бесангит мезанам. Бо мекушие? Алло. Э мардак, о чӣ телефон ту мекуши? Хона меҳмон омада, мегӯ биё ягон чӣ биги биё. Э фаҳмидум, э наки занаки беақл. Як бор балкон биро. Балкон? О, як бор беру биро. О. Бо чӣ гап боша? Хайрият ки халос шудем ҳамин занаки Бетамизи беақл, охи вақти кор да иқадар ғам наметиҳам кохи. Во! Ин зинакамо парронду. Бозам дисеку. Алло? Мардак, бидав биё, ки оту ту касе паррондай.